шумо тамошобинони муҳтарам ва касонеро ки ба канали ту барои ман азизи пайвастаанд хайрамақдам мегӯем. мо шодем ки метавонем бо ҳамроҳии шумо дар бораи чӣ тавр нисбати узви муҳими инсон мағзи сар ғамхорӣ зоҳир намудан маълумоти бештар пайдо намоем. мавзӯи имрӯзаи мо одатҳои солим барои мағзи сар ном дорад. ба ҳолати мағзи сар одатҳои ҳаррӯзаи мо таъсир мерасонанд. бахусус барои он муҳим аст истеъмоли мунтазами об, истироҳат, фаъолнокии ҷисмонӣ ва дар ҳавои тоза вақт гузаронидан. об маҳз об ҳамон муҳити табиии бисёр реаксияҳои химиявие мебошад ки дар мағзи сар ба амал меоянд. дар миқдори кам ба мағзи сар расидани об ки худи шахс метавонад инро пай набарад, сабаби суст гардидани таваҷҷӯҳ ва хашмгин шудани инсон мегардад. хоби доимӣ. фикре вуҷуд дорад ки хоб ғизои мағзи сар аст. ҳангоми хоб нейронҳо, ҳуҷайраҳои асаб аз радикалҳои озод ва дигар маҳсулоти таҷзияшуда ки дар вақти фаъолият дар он ҷамъ шудаанд раҳо мегарданд. бидуни хоби доимӣ ва кофӣ кори майнаи сар бад мешавад. қобилияти қабул кардани қарорҳои қатъӣ ва истеъдодҳои зеҳнӣ паст мегардад. мувофиқи тадқиқоти донишгоҳи пенсилванияи иёлоти муттаҳидаи амрико, норасоии хоб ба мағзи сар чунин таъсир мерасонад. яъне боиси фаромӯшхотирӣ, хотирпарешонӣ, рӯҳафтодагӣ, пасшавии функсияи когнитивӣ, таназзули хушзеҳнӣ ва суръати тафаккур мегардад. машқҳои ҷисмонӣ. маълум аст дар нафароне ки пайваста ба машқҳои ҷисмонӣ машғул мешаванд, хавфи пайдошавии бемории алсгеймер дар пиронсолӣ хеле паст мешавад. машқҳои пайвастаи ҷисмонӣ аз бадшавии қобилиятҳои зеҳнӣ ва фаромӯшхотирӣ нигоҳ медоранд. ба шарофати машқҳои ҷисмонӣ нейронҳо барқарор мегарданд. таҳқиқотҳо дар ҳайвонҳо нишон медиҳанд ки фаъолияти пайвастаи ҷисмонӣ робитаҳои нави нейронҳоро дар гиппокамп, он қисми майнаи сар ки ба хотира ҷавобгӯ аст, ба вуҷуд меоранд. ҳавои тоза. нафасгирии дуруст на танҳо қадами муҳим дар ғанӣ гардонидани хун аз оксиген аст. ҳавое ки ба шушҳо ворид мешавад бояд ба қадри имкон аз дуд ва заҳрҳои химиявӣ тоза бошад. дуди тамоку, пайвастагиҳои қурғошим ва дигар металлҳои вазнин ба таркиби хун роҳ ёфта ба рушди мағзи сари кӯдакон таъсири манфӣ мерасонанд. сайругашт бо қадамзании суръатнок дар гулбоғ ё берун аз шаҳр яке аз воситаҳои беҳтарини бо оксиген таъмин намудани мағзи сар мебошад. хуни худро тоза нигоҳ доред. ибораи машҳури хуни тоза маънои онро дорад ки хуне ки ба мағзи сар мерасад дар таркиби худ моддаҳои нашъадор ва заҳрнок ё миқдори зиёдатии маҳсулоти таҷзияшуда надорад. мағзи сар на танҳо аз оксиген ва глюкоза ғизо мегирад. хун моддаҳои дигари заруриро низ барои фаъолияти хуби онҳо ба монанди кислотаҳои даркории равғанӣ, сафедаҳо, витаминҳои гурӯҳи Б аз ҷумла витамини Б9, кислотаи фолиевӣ, минералҳо мерасонад. хунро чӣ тавр тоза нигоҳ бидорем? аз истеъмоли машрубот, тамоку ва маҳсулоте ки моддаҳои нашъадор доранд худдорӣ намоед. бештар меваю сабзавотҳоеро ки ба берун кардани заҳрҳо аз таркиби хун мусоидат менамоянд ба монанди лимӯ, пиёз ва селдереро истеъмол кунед. тамошобинони муҳтарам ва маҳбуб, барои дастгириятон аз шумо сипосгузорем. аз ҳар паёме ки аз шумо ба мо мерасад шодем. ин видеоро ба наздикону дӯстони худ ки саломатию офияти онҳо бароятон муҳим аст ирсол намоед. мо бо шумо худоҳофизӣ намекунем, балки то охирии навбатӣ мегӯем.